дар стоматология ортопедия ҳаст терминҳои артикулятсия, окклюзия ва прикус. чӣ хел ин терминҳо аз ҳамдигар фарқ мекунад? чӣ хел фаҳмем? ҳозир мефаҳмонам. артикулятсия. артикулятсия ин ҳама намуди ҳаракатҳо ва ҷобаҷошавиҳои ҷоғи поён нисбатан ҷоғи боло аст. яъне одам дар вақти гап задан ёки хӯрок хӯрдан ҷоғи поёнаш нисбат ба ҷоғи болош чӣ хел ҳаракат мекунад, ино номаш артикулятсия мегӯяд. окклюзия бошад, ин фақат як қисми артикулятсия аст ки фақат баъзе дандонҳои ҷоғи боло ва ҷоғи поён ба ҳамдигар мерасад. мисол, окклюзия мешавад окклюзияи марказӣ, окклюзия мешавад окклюзияи пеш ва окклюзияи тарафи рост ва окклюзияи тарафи чап. ҳолати дандонҳо дар окклюзияи марказӣ бошад, ина номаша прикус мегӯяд. яъне дандонҳо, хобиши дандонҳо дар ҳолати окклюзияи марказиро прикус номида мешавад.